Рӯзи 21 март ёдбуди Имомназари Холназар, рӯзноманигори саршинос, ҳаҷвнависи шинохтаи тоҷик, аввалин сардабири ҳафтаномаи «Адолат» ва аз поягузорони Ҳизби демократии Тоҷикистон аст. Имомназари Холназар нафаре буд, ки пайваста ба рӯи тазоди зиндагӣ ва марг механдид ва ҳатто ранҷеро, ки аз бемории қанд дошт, ҳамеша бо лабханд ниҳон менамуд. Вай кори эҷодиашро канор нагузошт ва то лаҳзаҳои вопасини умр бо қаламу коғаз ҳамроҳ буд. Китобҳои ӯ бо номҳои «Ҳар киву ҳар чӣ», «Ман ҳамин хел одам», «Боре набувад гаронтар аз ор», «Аз хандая мемурӣ» ва «Аҷаб замонаҳое» дар солҳои гуногун нашр шудаанд. Дӯстии ман, Нарзуллоҳи Латиф, бо Имомназари Холназар то охирин дам идома дошт. Ӯ дар ёду дили мо дӯстон на фақат чун хабарнигори ошкорбаёну ҷасур ва адиби хушзавқ, балки чун дӯсти ҷонӣ, инсони накӯхоҳу дардошно боқӣ мондааст. Имомназари Холназар агар зинда мебуд, бо латоифи намакине дар ин рӯз низ хотири моро шод мекард. Ва ҳоло аз бойгонии инфиродии банда пораи чанд аз латоифи намакини шодравон Имомназари Холназарро бо садои ӯ ба шумо, шунавандагони гиромӣ, пешкаш мекунем. Аз хотираҳои занак. Занаки пинҳонӣ аз ман навиштааст, ёддошт кардааст барои худ. Устод Тоҳири Абҷабор вақти хайрухуш ба имом гуфт: «Дӯстам, пеш аз худоҳофизӣ ба ту як супориш медиҳам». Имом ҳайрон шуд. Охир устод Тоҳири нармтабиат дар умри худ шояд бори нахуст буд, ки супориш медод. Имом даст пеши бар гирифта изҳор дошт, ки супориши устодо ба ҷон хоҳад пазируфт. Устод Тоҳир, ки лаҳзаи пеш аз шӯхии имом самимона механдид, худро тамоман ҷиддӣ гирифта, қотеона гуфт: «Супориш ҳамин: дигар дар бораи касал фикр накун». Имом гуфт: «Фақат ба як шарт». «Чӣ шарт?» — пурсид устод. «Шарт ҳамин, ки ба касалам супориш бидиҳед». Устод Тоҳир ҳайрон шуд: «Чӣ хел супориш?» Имом гуфт: «Супориш бид, ки ӯ ҳам дар бораи ман фикр накунад». Устод беҳтар ё шогирд? Дар иди Наврӯз чанде аз устодон тавассути телефон ва поштаи барқӣ бандаро табрик гуфтанд. Якка шогирдам Шафқат, хабарнигори BBC, на фақат муборакбор кард, аз худи Лондона ҳамчунин як миқдор ҳам пул фиристод. Занак варқаи навбатиро аз номи кадом як устод ба дастам дода, бедимоғ гуфт: «Ба ҷои устоди бисёр мисли Шафқат боз панҷ-шаш шогирд тарбия мекардӣ, беҳтар набуд?» Гӯё устодоро ман тарбия карда бошам. Аз устодот як пули пучак фоида нест. Суҳбат ба мавзӯи бузургони миллат ва талафи нобаҳангоми эшон оид шуда, шӯхӣ кардам: «Ҳа, мо бузургон кам мондаем». Ва аз ҷо хеста, аз пайи иҷрои супориши занак шудам, яъне тоб додани калиди соати бузургҳаҷму кӯҳнасохти деворӣ. Дастам вазнинӣ кард, ки як мехи соат канда шуд ва агар чолокӣ намекардам, теғаи он рост ба сарам бармехӯрд. Занак гуфт: «Эҳтиёт кун, боз як бузурги дигар кам нашавад». Тарбия ин диалог аст. Тарбия ва ё дар боғи ҳайвонот. Додараку хоҳарак хархаша карданд. Хоҳарак ба апа шикоят бурд: «Апа, ин хара бин, мара гов мега». Додарак хоҳарака маломат кард: «Дара хабар бурдиам боз». Апа гуфт: «Чува шумо ин хел сагу пӯшикем?» Модар апаро ирод гирифт: «И чӣ хели даҳана, ҳайвон?» Падар ҳамаро пуписа кард: «Шумо дар куҷо тарбия гирифтеед, ҳашарото?» Инам аз хотираҳои занак, аз ёддоштҳои очаи бачаҳо. Имома чӣ хоҳиш кардам, ки гапма нагирифт. Илтиҷоомез гуфтам. Боз ман шаби дароз Парвардигора 100 бор зора кардам, ки пагоҳ имома сари инсоф биёру гапма бигира. Имом гуфт: «Агар бевосита ба худам муроҷиат мекардӣ, даҳ яки ҳамин зораҳо кифоя буд, ки гапта бигирам». Мурғҳо ба ҳота даромаданд. Якчанд мурғи ҳамсояю якчанд мурғи худмон. Нишон гирифта, ягон 10 бор сӯи мурғи ҳамсоя санг партофтам, яке нарасид. Ҳавои сӯи мурғи худмон як кӯлохак ҳаво додам, ба сараш бархӯрду ҷо ба ҷо мурд. Ҳикояти навбатӣ: хари арзон. Духтарчаам Муждаро аз боби одоб насиҳат кардам ва ба таъкид гуфтам, ки аз одоб муқаддастару болотар чизе нест. Шубҳаомез гуфт: «Агар муқаддас бошад, дада, пас чӯа хари арзонаш мегӯянд?» Ҳайрон пурсидам: «Чӣ хел хари арзон? Кӣ гуфт?» Мужда бо шеър мисол овард: «Ҷон дар тани марди беадаб ларзон аст, 100 ҷон бидиҳ, адаб хари арзон аст». Занак ба меҳмонамон Шариф Комил, ки як вақт раис буд, ош овард ва ба банда хӯроки парҳезӣ, шикамбаи обҷӯшон. Раис ош мехӯрду дуздида дуздида ба косаи банда чашм меандохт. Пурсидам, ки чӣ ин қадар ба хӯроки ман нигоҳ мекунӣ? Гуфт: «Ман ҳам шикамбаро дӯст медорам». Гуфтам: «Ба хотири гум накардани хосияти табобатиаш кам ҷӯшондани ин хӯрока. Чунон сахт аст, ки хоидаш намешавад». Раис гуфт: «Хоидаш натонам, як лух қуртуш мекунам». Ноилоҷ шикамбаро ду тақсим кардем. Дар долони бемористон фаррош эълон кард, ки як гӯшвори тиллои хоҳари Шавқат, яъне медсестра, гум шудааст, ҳар касе ёфт, баргардонад. Зане аз номи кулли беморон гуфт: «Ҳо, мегардонем, метем, як таю тоқат чӣ кор мея? Яъне дута мешид, намедодем». Телевизион хабар дод, ки сардабири кадом як нашрияи озода латукӯб карданд. Занак оҳи сабук кашид: «Хайрият, ту касал шидию аз муборизаву сиёсат дур гаштӣ, вагарна азобша мо мекашидем». Полиси роҳ мошинеро боз медорад ва бо вуҷуди ҷурме надоштани мошину ронанда пора талаб мекунад. Ронанда кисаҳояшро чаппа карда мегӯяд, ки пул надорам. Баъд нозир аз куҷои сатили холӣ оварда талаб мекунад, ки бензинаш бидиҳад. Ронанда мегӯяд: «О, ака, мошини ман газ қати кор мекунад охе». Нозир пас намеояд ва сатила сӯи ронанда дароз карда мегӯяд: «Ин хел бошад, як сатил газ деҳ». Аз хотироти занак. Яке аз ҳампалатаҳои банда дар бемористон додситон буд, дигаре банкир ва ба шарофати ҳамин мансабҳои рӯғанӣ палатаашон ҳамеша пуропури хӯрданию нӯшиданӣ буд. Имом аз чизе шикоят кард. Гуфтам: «Шукр кун, бибин, Худо чӣ хел ҳампалатаҳои хубу додай». Имом нолишкунон гуфт: «Кош ин додагиҳошам мегирифту сиятима бармегардонд».